ассалому алайкум тамошобинои азиз, дӯстои канали мо ҳамакаса хушомадед ба канали мо тамошобино. Як бор дига ҳаматона хушомада мегӯм. Навори мо духтаро имрӯз сар мешавад аз омӯзиши забонҳои русӣ. Духтаро апа ухарои меҳрубон, бонони азиз, касоне ки дар хона нишастаанд мехоҳед ки забони русиро аз худ кунед, омӯзед ва пурра бо забони русӣ гап занед, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Иродабону ба шумо забони русиро дар муддати кӯтоҳ бо нархи дастрас пурра карда меомӯзонад. Духтаро чуноне ки мо шумо медонем, ҳозирашта бисёр занҳои мо дар ҳамин Федератсияи Русия кор ва фаъолият мекунанд, зиндагӣ мекунанд. Ба онҳо забони русӣ бисёр лозим аст. Духтаро мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳон донӣ. Донистани забони русӣ барои шумо сатҳи зиндагитонро осон мекунад. Магазин мере, садиб мере, поликлиника мере, ягон кортон меғалта, шумо бояд ки бо забони русӣ гап. Пас апа ухарои меҳрубон, ба нами рақамҳои рӯи экран будагӣ муроҷиат кунед. Чӣ хеле ки гуфтум, бо нархи дастрас дар муддати кӯтоҳ забони русиро аз худ мекунед. Иншааллоҳ ба ҳаматон бурдбориҳо хушиҳои зиндагиро таманно дорум ва мегзарем ба навори ояндаи мо дигари мо. Дар инҷа духтаро тройкаи новинка қабул кардагим. Чӣ хеле ки шумо дидестен, расветкошон ҳар хеланд. Духтаро марҳамат тамошо кунед. Размерошон духтаро I50 сар мешаванд. Размерошон духтаро I50 сар мешаванд то 58-та. Бисёр размерҳои калон пурсида будем духтаро. Имрӯз размерҳои калонро тасмим гирифтем ки шумода пешкаш кунам. Дар инҷа духтаро тканаш лакостай тройкай, чӣ хеле ки дар навор дидестен. Нархш боша духтаро 3000 рубле, барое ки моли Турсия. Духтаро ҳастанд борои ки Узбекистон қабул мекунем, Бишкек қабул мекунем. И бори мо турецкия, ба мо хотир нархшон 3000 духтаро. Тройка 3000. Размерошона гуфта гузаштум. Барои заказ духтаро марҳамат кунед, дар ватсапи рӯи экран будам муроҷиат кунед. Ман ба шумо заказона оформид мекунам ба почта, ба стек, пек ва любой транспортни компания ба тамоми шаҳрҳо доставка карда шумода мерасонам. Духтаро ҳозир модели дигари мо сар мешавад. Духтаро ҳозираш дар расветкоина тамошо карда гиред. Кадом модел маъқул мешавад, скриншот кунед. Духтаро як бор дига гуфта мегзарам ки остин дрозанд. Духтаро чӣ хеле ки шумо дидестен, хеле тройкара бисёр апа ухарои мо хоҳиш карда буданд ки остин дроз боша, ягон костюм дошта боша. Инам мувофиқи таби шумо духтаро. Бори нав қабул кардагием. Марҳамат кунед тамошобинои азиз, успеҳ кунед. бо мегзарем духтаро ба ин намуди моделҳои двойкамон. Духтаро спортивни двойка, чӣ хеле ки шумо дидестен, бигем ки барои сатр карданам бисёр варианти хуба. Бисёр бонони мо кор ва фаъолият мекунанд. Мегӯянд ки ягон чиз боша ки сабукак дар ҷои кор пушем, мақсад ки раҳ гаштанмон осон боша, вай боша спортивни боша. Анами намуди двойкора имрӯз ман ба ҳамаон ташкил кардам, пешниҳод мекунам. Размерои ё духтаро, размерошон духтаро I44 то 50 мераванд. нархошон боша тамошобино 2500 рубле. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дорем. тканш духтаро лапшаҳай ира боз гуфта мегзарам духтаро. тканш лапшаҳай, нархш 2500 рубл, размерш I44 то 50 сар мешаванд. боз маънаи намуди платьёи большой размер қабул кардем духтаро. чӣ хеле ки дар навор дидестен, бисёр материалш хушрӯяй, кушодакай, лави остинош попоп дорад духтаро. чӣ хеле ки шумо дидестен, духчам беҳад удобнияй. чӣ хеле ки шумо дидестен, духшанбе ниҳоят удобнияй духтаро. размери ё I50 то 60 мераванд. нархошон боша духтаро 1400 рубле. светошон без выбора духтаро. кадом размер, кадом рангаш боша духтаро, ҳамуша ман шумода отправка мекунам. яъне ки цветошон без выбора, рангошона интихоб карда намешавад, барое ки ҳар хел ранг, ҳар хел размер мондагиай. баъд духтаро манаи намуди двойкора қабул кардем. ин намуди двойко духтаро размерш 56 меравад. тканш лакостай тамошобино. ёрам светошон без выбора, нархошон 1500. размерошон калонай духтаро. нархшонам арзонай. яхело мегӯянд ки размери калон қимат мешавад, барое ки материал бисёр истифода бурда мешавад. аммо мо баҳри шумо духтаро
распродажа кардагием бо нархи дастрас, яъне ки 1,2 ка размерҳои калон ай 50 то 60 духтаро марҳамат кунен, успед кунен тамошобино. ба тамошобини азиз, айнен намуди румолчаҳо қабул кардагием, нархошон 300 рублян, успед кунен духтаро. боз мегӯм бисёр тамошобиноимо хостанд ки румолча биёрем, марҳамат кунен духтаро. пас заказ овардем, рангошон ҳар хелай духтаро, нархошона гуфта гузаштем 300 рублян духтаро, успед кунен, заказотон оформид кунен, доставка ба тамоми рӯи олам дорем, иншаалло бо вақти кӯтоҳ шуморо доставка карда мерасонем. касоне ки дар группаи ватсапи мо то ҳол обуна шудагӣ нестанд, рақамҳои ватсап дар рӯи экрана нависен духтаро, машмура духтаро дар ватсапи корим dabavit мекунам, марҳамат кунен тамошобини азиз. иншаалло борҳои нав дар наворҳои оянда пешкаши шумо карда мешавад духтаро. оли кардиганҳо қабул кардагием, платьёи нав қабул кардагием ва обувҳои фасони асени қабул кардагием, вайёрам пешкаши шумо мекунам. хай тамошобини азиз, то наворҳои оянда хонободу сарбаланд бошен, бо мо бошен духтаро. боз мегӯм, рақамҳои ман дар рӯи экранаи ватсапи муроҷиат кунен. хай тамошобино, то наворҳои оянда. бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, хастаам аз ҳама олам, бағалам кун, аз худу ғайр малолам, бағалам кун, оғӯши гарми ту аст дунёям, бе ту медони ки нолам, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, хастаам аз ҳама олам, бағалам кун, аз худу ғайр малолам, бағалам кун, оғӯши гарми ту аст дунёям, бе ту медони ки нолам, бағалам кун.